шаби 18 феврали соли 2024 сароянда ва оҳангсози маъруфи тоҷик ҳофизи халқии Тоҷикистон, ҳофизи халқии Ӯзбекистон, дорандаи ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, раҳбари ансамбли давлатии Фалак дар назди Кумитаи телевизион ва радиои Тоҷикистон Давлатманд Холов баъд аз бемории тӯлонӣ дар синни 74-солагӣ вафот намуд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми бисёр арзишманди Давлатманд Холовро дар рушди санъати овозхонӣ, махсусан сурудҳои халқӣ ва жанри фалак таъкид намуда ба аҳли оила ва наздикону пайвандони ӯ ҳамдардии амиқ баён намуданд. Давлатманд Холов услуби беназири сарояндагӣ дошт. Зиёда аз 200 суруд эҷод кардааст. Бо орденҳои дӯстӣ ва шараф дараҷаи 1, ордени санъат ва адабиёти Фаронса мукофотонида шудааст. Давлатманд Холов 26 октябри соли 1950 дар деҳаи Доғистони ноҳияи Шуробод, ҳозира Шамсиддини Шоҳин, дар оилаи ҳунарманди суннатии тоҷик ба дунё омадааст. аҳли эҷоди раёсати телевизион ва радио вилояти Хатнон аз даргузашти нобаҳангоми сарояндаи мардумии кишвар сахт андӯҳгин буда ба пайвандони марҳум сабру шикейбоӣ ва тасаллият изҳор менамоянд.